салому дуруд ба мухлисони бошгоҳи Барселона ва канали Барса ТВ. Имшаб Барселона эл-классикои дуюми худро дар майдони РЕАЛ МАДРИД Сантьяго Бернабеу мегузаронад. Имрӯз мо бароятон фикру мулоҳизаҳои сармураббиёни ҳарҷи даста Карло Анчелотти ва Хави Эрнандесро доираи бозии имшаба бароятон пешниҳод мекунем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акун дар ягон ҷо баъз рӯшинед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, ин ҳафта моро тоб рақобатҳо дар чемпионатҳои аврупоӣ интизор аст. Дар Лондон Тоттенхем бо Вест Хэм вомехӯрад. Дастаи Конте бояд баъди мағлубият аз Юнайтед ба худ омада барои топ-4 рақобат бандад. Дар дерби Римӣ Рома Латсиоро пешвоз мегирад. Шогирдони Маурино 8 бозӣ мешаванд ки дар серия А мағлуб нашудаанд. Бозии муҳими ҳафта албатта ки эл-классико аст. Реал ва Барселона дар формаи беҳтари худ қарор доранд. Бозӣ бояд ҷолиб гузарад. Тамошои бозиҳоро бо 1х метавонед бозам шавқовар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса ТВ. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. имшаб бо сабаби ҷароҳат бардоштанаш ҳамлагари калидии мо Карим Бензема дар ин бозӣ иштирок карда наметавонад. Илова бар ин, бо ҳамин сабаб иштироки Ферлан Менди низ ғайриимкон гардидааст. Вале ивазкунандаҳои Бензема дар даста кофиянд. Бейл, Мариано, Йович, Иско, Родриго. Вариантҳо барои иваз кардани Карим хеле зиёданд, вале ман ҳамон футболбозеро интихоб менамоям ки ба фикри ман аз дигарон дида беҳтар дар бозии имшаба мувофиқ меояд. эл-классико ин як бозии бузург ва ғайримуқаррарӣ аст ва мо Реалро маҳз барои чунин бозиҳо омода сохтаем. Классико бозие аст ки мо бояд тамоми нерӯву тавоноии худро масраф созем, зеро мо муқобили дастаи ба майдон мебароем ки вақтҳои охир хеле бозии хуб нишон медиҳад. Мо бояд ба таври олӣ ва бо камтарин иштибоҳ аз ҳамлаҳои рақиб дифоъ намоем. Аз удаи фишор овардан ба рақиб дар ҳар як кунҷи майдон бароем ва махсусан дар дуруст идора кардани тӯб бояд хеле фаъол бошем. баъди сармураббии Барселона таъин кардани Хави католониҳо дорои тактикаи дақиқ ва услуби ба худ хоси бозӣ гардиданд. Хави ин услубро рӯз то рӯз беҳтар намуда истодааст ва маълум аст ки ҳоло Барселона дар сатҳи хеле баланд қарор дорад. Аммо ман тарафдори фақат як услуби футбол нестам ва мехоҳам ки дастаи ман ҳар гуна услуби бозӣ нишон дода тавонад. ҳамеша кӯшиш мекардам ки дар бозиҳо услуберо интихоб намоям ки барои футболбозонам мувофиқ бошад. Бернабеу майдоне аст ки дар он бозии орому оддӣ барпо кардан ғайриимкон аст ва бояд беҳтарин бозии худро пешкаши мухлисон гардонем ва нишон диҳем ки сатҳи бозии Барселона айни замон хеле баланд гардидааст. Реал Мадрид мавсими хеле хубро паси сар намуда истодааст ва дар эл-классико мо бояд аз оғози бозӣ рақибро маҷбур созем ки мувофиқи тактикаи пешгирифтаи мо амал намояд. Шояд Реал дар ин бозӣ фаворит бошад, аммо мо ҳам хеле беҳтар шудаем ва кӯшиш менамоем ки аз мадридиҳо дида беҳтар бозӣ кунем. Мо ҳоло пешгӯӣ карда наметавонем ки моро дар бозии имшаба чӣ интизор аст. Масалан, мо бозие ки дар суперҷоми Испания бар зидди Реал кардем, бозии ба ҳамон монандро тасаввур мекунам. Мо бояд саъй кунем ки натиҷаҳои классикои охирро дигаргун созем. иштирок накардани Карим Бензема дар ин бозӣ барои мадридиҳо талафоти бузург аст, зеро Карим яке аз беҳтарин ҳамлагарони ҷаҳон мебошад. Аммо набудани Бензема нақшаҳои маро доири бозӣ иваз намекунад. Бо онҳое ки бозии имшабаро ҳамчун финал мепиндоранд, гуфтаниям ки ин финал нест, фақат рақобат барои се имтиёзи навбатӣ байни ду дастаи Ла Лига асту халос. бозӣ аз чанд марҳила иборат аст ва мо бояд аз аввал то охир рақибро маҷбур созем ки бозӣ мувофиқи нақшаҳои мо ҷараён гирад. аҳволи Пике хуб аст. ҳангоми бозӣ бо Галатасарай ӯ худро каме баъд ҳис мекард, аммо имрӯз барои бозӣ кардан Жерар омода мегардад. сабаби Серхио Бускетсро ба дастаи мунтахаб даъват накарданро ман дар он мебинам ки Бускетс барои истироҳат кардан сазовор аст. баъди ин қадар заҳматҳое ки ӯ дар Барселона ва мунтахаби Испания кашид, ҳастанд одамоне ки ҳолам ӯро танқид мекунанд, вале барои мо ӯ футболбози калидӣ аст. назар ба классикои охирин ки дар суперҷоми Испания буд, дар масъалаи фишор ба рақиб ва ҳамлаҳои хатарнок иҷро намудан дар 2-3 моҳи охир футболбозони мо хеле қавитар шуданд, вале мо бояд инро дар майдон исбот намоем. хушнуд намудани мухлисон ва ғолиб шудан дар ҳар як бозӣ мақсади асосии мо аст. шикаст додани Реал муборизаро барои унвони қаҳрамонӣ осонтар намесозад, зеро бозиҳо хеле кам монданд ва бо вуҷуди ин Реал
реал бояд дар 3 бозии дигар мағлуб шавад. доири баргаштани Месси гуфтаниам ки то он даме ки ман сармураббии Барселона ҳастам, дарҳои Барса барои Месси кушода мемонад. ман барои чӣ гуна сармураббӣ буданам ниёз ба мағлуб кардани Реал надорам. дастҳои Виллареал, Наполи, Атлетико низ аз Реал кам нестам, вале онҳоро мо мағлуб кардем. бозӣ бо Реал мураббии хуб ё бад будани маро исбот нахоҳад кард. имшаб ман фақат ифтихор мекунам ки дар Сантьяго Бернабеу муаррифгари беҳтарин дастаи ҷаҳон мегардам. дӯстон, иштирок накардани Бензема дар классикои интригаи бозиро чанд маротиба зиёдтар мекунад, зеро қувваҳои ҳардуи даста қариб ки баробар мешаванд. назар ба классикои охирин Барселона ҳоло 4 чизро хеле беҳтар кардааст. муҳофизатгарони Барселона қариб ки дар хатти дифоъ ба иштибоҳ роҳ намедиҳанд. дар прессингу фишор ба рақибон дар нимаи майдони рақиб беҳад фаъол шуданд. ҷойҳои холии майдонро бисёр дуруст истифода мекунанд. футболбозони Барса дар дуруст интихоб кардани мавқеашон ҳангоми ҳуҷум ва ҳангоми дифоъ хеле беҳтар гарданд. боварӣ дорам ки Барселона бо 3 имтиёз аз Бернабеу бармегардад. шумо чӣ? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, то боздид.